Бо куҷо? Сӯзе. Чӣ хел? Як ҷоя кор гуфтагиан. Бо ҳамон коро? Ҳамон бинам як кор гуфтагиан, ҳамонро бинам. Додарҷон, ту гаштана кай бас мекунӣ? Хая борай, ду борай, ӯ рӯз ӯ бача мара тамирама гирифта ки додари тайма қарздорай. Ӯ рӯз дига ӯ бачаи Ашуралӣ мара занг зада ки мегӯяд ки додара тайма қарздора, қарзи ман. Ту даҷон телефонота намебардорӣ. А бача бас кини, хеле фикри зиндагӣ так, я фикри кору бор так. Ай гаштан чӣ фоида да ту? Кам кор бурмадесам, пулош наметиҳам. Беҳуда нагардаган. Бале. Э гӯш ки, ман ливо ҳам як даст надорӣ ту. Ина те. Мегардонам. Хайр, ама ман тез бурам ки. Беҳуда нагард, тез биё. Майли. Салом, очаҷон. Салом. Саломатиётон хубай? Хубам. Нороҳат метобӣ, очаҷон? Не, хубам. Имрӯз дер омадӣ? О, хай, кори дунё. Кор мо бисёртар, очаҷон. Даводави зиндагӣ. Шумо хубед? Хубам. Фотима дар куҷост, очаҷон? Дар хонааш. Фаҳмо. Хай, очаҷон, ман либосамро иваз кунам. Бо чӣ гап шид? Духтарҷон, хуш омадӣ. Саломатиёт хубай? Ҳама соз, нахт, шумо чӣ хел? Хубам, ҳама тинч. Ҳама хуб. Шукр. Фотима? Фотима? Ба фикрам намешунавад. Кани рафта бинам? Чойи гармам тайёр будай. Оча, ба фикрам ки ҷогаи келинтона нихтон ҷамъ мекунанд, ҳа? Э, не, духтарам. Фотима духтари нағзай. Модараш кати гап зада истода буд. Бечора, модарашам маззаш чанд вақт боз маззаш нашидай. Холаҷон, очам салом гуфтанд. Саломат бошанд. Хуб ҳастанд? Саломатишон беҳтар шуд? Ту як соат бо оча чӣ гап мезадӣ? Ба фикрам ки ғайбати моро доштӣ, а? Оча, и келинтонаку эрка карда партофтагие. Агар ки ба ҷои ма ҳозир ягон меҳмон мешуд, чӣ мешуд? Келин бо телефон лақ лақ карда шинаду хуштоман рафта чойдам кунад. Оча, агар ки ҳодиса дар мо мешуд ку, хуштоманро мара чӣ кор мекард медоде? Ба фикрам ки дар як рӯз 20 маротиба ба хонашона занг зада гапчапи хонара На резондаву на чаконда бурда мерасона. На хоҳарҷон. О ин чӣ коре кардагид буда? Дигар чӣ кор мекардам? Агар ба гапҳои хоҳартон ҷавоб мегуфтам, гап бисёр мешуд. Барои ҳамин гап назадам дигар. Як бор гап задам, гуфт ту забондарозӣ, ба ҳама алов монд. Ҳатто очатон бо ман як моҳ боз қаҳрӣ мегардад. Барои ҳамин қадар гап хоҳари ман қар карда баромада рафт? Оча, дидам ки ин таърифитона. Мо дар инҷа шишта гап зада истему, зинакакш гирифта баромада рафт. Ором шав. Ором шав. Ги чойт хунук меша, ги, ги. Ха як чой дамкунӣ будааст, ҳеҷ гап надора. Фотима духтари хубай. Мисли янгаи дигарит нестай. Ҳама вақт дар бармай. Якташа эрка карда партофтен. Диден ки дар охир чӣ кортон кардак. Инашам ранги ҳамун калониш. Байш почаша гирифта, и дигариш монд. И ба фикрам фикри ҷудо шида надорад. Бигзор ҷудо шаванд. Муҳимаш зиндагӣ хуб дошта бошанд. Ҳар вақте ҳамин одам биёяд, як гап не як гап мешавам. То заша начакона намерава, эй худо. Ҳозир як соат дигар дар гӯшҳои холам мехонаву мехона, холаи бечорам бо як моҳи дигар қатъи ман қаҳрӣ мегардад. Худаш 100 маротиба дар як рӯз занг зада холамда нақл мекунад, ки кӣ омаду чӣ хӯрдему чӣ кор кардем. Ма ки очама дар 5-6 моҳ як бор мебинам, дар 3-4 рӯз як бор занг мезанам, чашмош сих мезанам. Эй худо, кай ман халос мешида бошу. Эй худо, очаи вай оча будай, очаи ман не. То вақте падару модарам зиндае, ту ай ман халос намешавӣ. Фаҳмидӣ? Ман нафаҳмидам, ки ту ин қадар ай ман безор будае. Иҷа хонаи падару модармае. Фаҳмидӣ? Ҳар вақте ки хостум миём ва ҳар вақте ки хостум мерам. Фаҳмидӣ мара? Хапак дарунат пур будай ку? Бо мегӯян ки ай даҳанч гап намебурӯя. Маймун. Лаънат ба ҳамун падару модаре ки тура ба дунё овардае. Соз гап зан, соз гап зан. Барои чӣ фақат ба падару модари ман мерасен? Падару модари ман чӣ гуноҳ дорам, ҳа? Овоза тарафи ман баланд накун. Маймун. Чӣ кор кунам? Забон таку айби хуш мекана мегирам. Фаҳмидӣ? Куҷои тура дида маҳқул карда якай ма? Агар безебам бошам, худо ба ман шавҳари мефаҳмидаги ба имон додааст, фаҳмидӣ? То омадани тия зиндагии мо нағз мегзара. Вақте ки омадӣ, як гап не як гап мешавад. То омадани мара? Э, чӣ гап ай? О, овозатон ба берун намерава. Ай, келин таърифитон пурсен, ҳамаша мегатона. Худаш чӣ гап, келин? И келини хапактон? Мара чашми дидан надоштай. Мегам безор кардӣ. Ҳар рӯз дар ҳамин ҷоӣ. Кай вақте ки биёй моро ҷанг меандозӣ? Оча, то вақте ки наби келинтон дар ҳамин хона, ман дигар почама дар ҳамин хона намемонам. Ором шав, духтарам, ором шав. Келин? Она мешид хаб мекардӣ. Иқа меҷакид, меҷакид, мерафт. То кая хаб кунам? То кая? Ҳама вақт падару модари мана лаънат мекунанд. Чӣ хеле ки падару модартон барои шумо азиз аст, барои ман ҳам ҳамин хел азиз аст. Ҳамеша кӯшиш мекунад, ки ба зиндагии мо зарар расонад. Ҳамин шумо чӣ дар доред? Ман нафаҳмидам. Ҳеҷ соз нагирифтен якдигар хати. Ҳа, бачам? Очаҷон. Занат ҳама гапа нарезонда, начаконда гуфт? Очаҷон. Ҳамин хоҳарат ба хирсандӣ мебия хонамо. Не ки чашмаш пурри об бо хонаш мерава. Ҳамин кори хубай, а? Ҳамаш хуб меша, очаҷон. Бисёр фикр накунед, бо фишортон баланд нашава. О, кай хуб мешава? Дар пеши ҳама худаша ширин мекунаду, лекин дар дарунаш дига гапу дига кор будай. Ту ба гапҳои ҳамон бовар мекунӣ. Охи, очаҷон, як бор худтон фикр кунед. То омадани хоҳарма ҳама тинҷай, ҳама хушу хурсандона зиндагӣ рафтестай. Ҳамин вақте ки хоҳарам меояд, инам хе ҷанг даъво нофаҳмӣ сар мешавад. Дар охир таслими занат шудӣ. Ба гапҳои вай бовар мекунӣ. Парвои гапҳои моро надорӣ. Ту ба гапҳои ҳамон бовар мекунӣ. Ӯ хоҳиши ҷудо зиндагӣ карданро дорад. Мехоҳад ки танҳо зиндагӣ кунад. Аз мо туро ҷудо кунад, бачам. Ту мефаҳмӣ, Амира? Фотима, ман ба як қароре омадам ки бояд ин хона кӯч бандем. Як хона ба иҷора мегирем. Зиндагӣ алоҳида мекунем. Алоҳида зиндагӣ кунем? Умар, шумо ҷиддӣ гуфта истодаед? Хаста шудам. Дар ин хона дигар оромиро намебинам ман. Ҳар рӯз қариб ки асабӣ ҳастӣ. Шикоят мекунӣ, хаста метобӣ. Зиндагӣ ягон маъне надорад. Медонӣ, ман осуда зиндагӣ кардан мехоҳам. Умар, осудагӣ дар фирор кардан нест. Осудагӣ дар сабр кардан аст, дар дуо кардан, дар хизмати модар будан аст. Агар имрӯз мо модарро танҳо гузорем равем, фардо ин рӯз ба сари мо меояд. Фарзандон моро мепартоянд. Шумо мардҳо падар мешавед, шавҳар мешавед, лекин фарзанд буданро фаромӯш мекунед. Ман ҳама вақт бо туям, Умар, лекин на дар фирор кардан, балки дар бари модар будан. Оча, ман занамро санҷидам. Фотима мақсади бад надорад. Ӯ шуморо дӯст медорад. Мақсади моро ҷудо кардан надорад. Ӯ мехоҳад ки мо якҷоя бошем, якҷоя зиндагӣ кунем. Як оила бо муҳаббат, на бо шикоят, очаҷон. Мо мехоҳем ки бо дуои шумо зиндагӣ кунем, на ба гила, очаҷон. Якҷоя? Ҳар боре ки хоҳарат мебиёяд, зана тамоман дигар хел мешавад. На омада дар пешаш мешинад, на гап мезанад. Оча, як матал аст ку мегӯям, то шамол нашава барги дарахт намеҷунбад. Шояд ягон нофаҳмӣ ба эшон бошад. Очаҷон, занамро ман интихоб кардам. Шуморо Худованд барои ман интихоб кардааст. Ман ҳар дуро мехоҳам. Агар ин кор лахмихе давом ёбад, ман яктаи шуморо аз даст медиҳам. Мо як оилаем, очаҷон, дар як хона, на дар майдони ҷанг. Ман ҳам мехоҳам ки ҳама якҷоя зиндагӣ кунем. Ман намехоҳам ки ту аз мо ҷудо шавӣ. Ман ҳеҷ вақт шуморо танҳо намемонам. Шумо дили мани, очаҷон. Ҳамин ки шумо ором бошед, хона ором аст, очаҷон. Шумо фақат ба хоҳарам фаҳмонед. Ҳамин меҳмон бари омада, меҳмон бари равад. Илтимос, шумо ҳама вақт дар паҳлӯи мо бошед, очаҷон. Дуои нек кунед, нагумонӣ бад. Салом оча. Биё духтарам. Эй маймун ҳолиам дар хонаи ку? Фикр кардам акам баъди фаҳмидануш задаи дар дафт мекунад. Духтарам, дирӯз ҷанг кардӣ рафтӣ. Имрӯз омадӣ ки хонаи вайрони бародарат бинӣ, а? Уф оча, ай вақт ки ҳамаи духтар ба ҳамаи хона омадай, акам тамоман дигар хел шидай. Ман фикр мекунам ки ҳамаш зери ҷодуи ҳамин маймунай. Маҳина бас кун, ҷодугар. Инаш боз аз куҷо пайдо шуд? Ман дар ин ҷо ҷоду намебинам, сабр мебинам, духтарам. Шумо доим пишти келинтона гирифтем. Лекин и каждуми таги буриё ҳеҷ одам намешава ки нашид. Якамани ки худш як латта карда партофтагиай. Акамани номус надора ки пишти хоҳараш бихезад. Ман дигар тоқат надорам, Фотима. Ман дигар монда шудам. Фотима, мефаҳмӣ? Мисли одаме ки дар мобайни се оташ мондам. Як тараф ту, як тараф хоҳарам, як тараф модарам. Агар тарафи ту шам, хоҳарам маро беномус мегӯяд. Агар тарафи хоҳарам шавам, ту мешиканӣ, медонӣ? Агар ба ҳама корҳои шумо чашм пӯшам, модарам месӯзад, намедонам чӣ кор кунам. Мефаҳмӣ? Ҳамашро мефаҳмам. Ман медонам дили ту пора-пора аст. Ман намехоҳам ки сабаби ҷангу ҷанҷоли шумо шавам. Ман намехоҳам ки ту бо хоҳарат ҷангу ҷанҷол кунӣ, модарат азоб кашад. Вале ман ҳам одамам, дил дорам. Ҳар рӯз таҳқир шунидан, ҳар рӯз таҳқир шунидан осон нест. Ман ҳамашро мебинам, мефаҳмам. Ҳар вақте ки вай ба хона биёяд, ҳатман ҷангу ҷанҷол сар мешавад. Ман ҳамашро медонам. Ман чӣ кор кунам? Ба кӣ нигоҳ кунам? Медонӣ, ҳар як кадоми шумо порае аз ҷони ман ҳастед. Ман намехоҳам якеро интихоб кунам, дигареро аз даст медиҳам. Умар, ман ҳар шаб дуо мекунам ки хона ором бошад. Ман барои ту сабр мекунам. Лекин ин сабр рӯзе тамом мешавад. Илтимос, рафта ба хоҳарат бигӯ ки ман душмани шумо нестам. Ба модарат ҳам бигӯ ки ман асабӣ шудам. Модарат азоб мекашад, Умар. Ман мефаҳмам. Рост гуфтан осон нест, Фотима. Ман метарсам. Ба як калима гап ҳама чӣ вайрон мешавад. Ҳақиқат аввал месӯзонад, вале баъд шифо медиҳад. Модарат аз ростӣ бештар ором мешавад, на аз хомӯшии талх. Ман мешиканам, модарат месӯзад. Хоҳарат бошад рӯз то рӯз бадтар мешаваду ором намешавад. Хомӯшии ту моро наҷот намедиҳад. Худоё, ба ман қувват деҳ. Қувват аз осмон меояд, аммо аввал қадами ту лозим аст. Бас кун, духтарам. Ту ҳақ надорӣ акатро беномус кунӣ. Ҳар чӣ набошад акат. Оча, чӣ қадр дувой буд? Ҳама ҳамсоя шунидан охи. Акам кира Мегуфт ки хона буру бра? Маро. Ай пушти зани маймун шуда аз хона пеш кард. Бас кун духтарам. Акатро беномус гуфтан ин кори хуб нестай. Ту ҳақ надорӣ ки акатро беномус гӯӣ. Ҳарчанд набошад вай калони хона аст, акат аст. Агар калони хонаро беэҳтиромӣ кунӣ, хона вайрон мешавад. Забонатро нигоҳ дор. Агар акат хато кунад ҳам, ту ҳақ надорӣ ки вайро таҳқир кунӣ. Охир очаҷон, медонед? Оча, акам, янгам донанд ки ин хона хонаи ман. Ин хона дар номи ман ай. Ҳамин ман безор шудам ин хонада ай дод вою ҷанг. Ман намедонам ин хонада айби ки ай. Раванд хона гиранд, баъд касеро ки мехоҳанд гап зананд. Далер, ин суханҳоят сангинанд. Бо ин калима метавонӣ акатро шиканӣ. Ҳарчанд набошад вай калони хона аст. Маҳина, ту ҳам ҳақ надорӣ акатро беномус гӯӣ. Далер, оташ нагир. Ман намехоҳам душмани ҳамдигар бошӣ. Чӣ гуфтӣ хоҳарам? Чӣ хел ту ҷуръат кардӣ? Акатро беномус гуфтӣ? Чӣ хел ҷуръат мекунам ман? Ман ҳақиқатро гуфтам. Ту агар ки ака мебудӣ, дар пушти хоҳарат меистодӣ. Аммо баръакс ту пуштибони занат ҳастӣ. Ту асири занат шудаӣ. Ман асири касе нестам. Ман аз пушти ҳақиқатам. Агар занам ноҳақ бошад, ман худам муқобилаш мебароям. Не ки вай ҳақ бошад. Чӣ хел ман ӯро пуштибонӣ накунам? Чизе гуфтӣ, каждуми таги бориё. Ҳамаш ту ҳастӣ. Баро ай хонам. Баро дафшав. Баро дафшав! Бас кунед! Оча! То оне ки ман дар ин ҷо ҳастам, ӯ ба ҳеҷ куҷо намеравад. Худоё, ин калимаҳо дарди кортро доранд. Дили маро шикастӣ. Хоҳарам, ту гуфтӣ ки ман беномусам. Ҳамин як калима қалбамро пора пора кард. Ман ҳамашро тоб овардам. Ҳама гапро шунидам. Вале ҳаминро наметавонам фаромӯш кунам. Ман хомӯш мондам то хона вайрон нашавад. Вале намедонам ки ман даруни худам месӯзам. Худоё, дилам пора шуд. Ман ҳамашро дӯст медорам. Модарам ки ҷони ман аст. Хоҳарам ки пораи ҷигари ман аст. Ва занам орзуи зиндагии ман аст. Вале чаро миёни онҳо сулҳ нест? Чаро ҳамеша ҷанг? Худоё, ман намехоҳам хоҳарамро душман бинам. Ӯ порчаи ҷигари ман аст. Вале намедонам чаро ба ман душманӣ мекунад. Худоё, сулҳ аз ҳама муҳим аст. Ба ӯ ақл деҳ, ба ӯ меҳр деҳ то одам шавад. Ба ӯ раҳм кун, ба дилаш меҳр деҳ, то рӯзе фаҳмад, ки ман бародарашам, душмани ӯ не. Янга, ту чӣ ба хоҳари ма соз намегирӣ? Ҳар вақте ба хона меоя, ӯра гирёну бирён мекунӣ. Э, гӯш кӯ, ай дасти тура ку, очам касалӣ шидаге, фаҳмидӣ, Янга? Далерҷон, ман хоҳаратро хоҳар медонам. Ман вайро чашми дидан надорам, намегӯям. Вале ҳар боре ки меояд, намедонам аз чӣ бошад, аз ман душман месозад. Ман хомӯш мешавам, ки то оташ калонтар нашавад. Ту хомӯш мешавӣ? Ҳамин ту хомӯш мешавӣ? Ана ҳамин ту нами хонаро ба ҷанг кашидӣ. Ана ҳамин ту очама касалӣ кардӣ. Ана ҳамин ту акама ку, акама дар назди хонагиҳо беқадр беманзалат кардӣ. Фаҳмидӣ? Ин хона хонаи май. Ман қадри акатро пас накардам. Ӯ такя ва ифтихори ман аст. Ман ҳам ашки модаратро дидам, ҳам алами хоҳаратро шунидам. Ман ҷанг намехоҳам, Далер. Ман ҳамеша хомӯш будам, сабр мекардам, то хона вайрон нашавад. Агар ман ҳам овоз баланд мекардам, имрӯз ин хона вуҷуд надошт. Ин хона хонаи май, фаҳмидӣ? Хона хонаи май, ба номи май. Кадомеро ки мефорад, худаш баромада рафтан гирад, фаҳмидӣ мара? Оча, ман дига ба ин хона намеём. Акаи худам гуфт, ки рафт дафт шава ин хона. Дига саи раҳи маро нагирен, оча. Духтарам, овозатро пас кун. Ман ҳамашро шунидам. Аввал бигӯ, ки ту худат ба бародарат чӣ гуфтӣ, а? Чӣ гуфтам? Ҳақиқата гуфтам. Гуфтам, ки ту як беномусӣ. Пушти хоҳарта намегирӣ, ҳамеша дар пушти зантӣ. Ана ҳамин калима аката кушт. Духтарам, як калима метавонад дили одамро кушояд, як калима метавонад дили одамро шиканад. Охи ин хонаи падару модар барои ҳаматон кушода. Хонаи падар ҳамаи фарзандонро ҷо медиҳад, аммо фарзандон бояд онро бо муҳаббат нигаҳ доранд. Ҷанг кардан, зидди якдигар будан хонаи падарро вайрон мекунад. Ман хидмат танҳо ҳис мекунам, оча. Ман фикр мекунам, ки дигар ҳеҷ кас маро дар ин ҳавлӣ намехоҳад. Чаро чунин мегӯӣ? Ту духтари ман ҳастӣ. Лекин дӯст доштан маънои онро надорад, ки ҳар гапатро ҳақ шуморам. Ман ҳақиқатро мегӯям. Сӯзу дардро муҳаббат шифо медиҳад, на кинаву душманӣ. Суханат нарм мебуд, дар ин хона ҷанг намешуд. Хуб нашуд кори имрӯза. Шумо набояд баро аз хона мегуфтед. Ҳозир хоҳарат аз як гап 100 чиз сохта истодааст. Саломатии модаратонро тамоман фикр намекунад. Фишораш зуд-зуд баланд мешавад. Ба ҷои он ки дилашро таскин диҳад, баръакс оташ андохта истодааст. Фотима, худат шунидӣ, ки маро беномус гуфт. Дигар худамро дошта натавонистам. Гарчанд ки дар пеши модарам мегуфт, акам зан калон, ба гапи занаш мекунад. Ман медонам, Умар, ман ҳам он гапҳоро шунидам, лекин ту бояд хомӯш меистодӣ. Ҳозир бошад, ҳама мегӯянд, ки ба хотири ман хоҳарашро аз хона ронд. Модари бечора дар миён мондааст, намедонад тарафи киро гирад. Модар модар аст. Модар ҳеҷ гоҳ фарзандонашро ҷудо намекунад. Ман медонам, ки очаам маро мефаҳмад, лекин ман худ пушаймонам. Пас илтимос, хезед, равед назди модаратон. Ба модаратон бигӯед, ки асабӣ шудам, худамро дошта натавонистам. Бахшиш. Ҳамин калима дилашро ором мекунад. Ҳама ин ҷангро ба сари ман меандозанд. Фикр мекунанд, ки ман ҷанг меандозам. Ту худат хуб медонӣ, ки ман танҳо муҳаббат мехоҳам миёни хонавода. Хезед, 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 модар, хезед. Оча, бигӣ, оча, хуб хунук шуд, бигӣ. Не бачам, сарм дард дора. Нафасам тангӣ када истода. Набоша, гӯш кун ча. Ҳозир мерам ин мағоза, ягон ширин, ягон чизи мулоим мегирим меёрам. Яке иштиётон кушода мешавад. Не, бачам, дар кор нестай. Ча, ман медонам хеле чӣ. Бачам, ҳамун янгата гӯй доруҳома биёра. Майли, чӣ ҳозир. Янга, доруҳои очама бар. Доруҳо шабхира. Очаҷон, илтимос, бисёр фикр накунед. Ман намехоҳам шуморо дар ин ҳол бубинам. Холаҷон, ана дорвод. Ҳамаш аз пушти ҳамин занат аст. Ҳама тура пок мебинанд, мара бад. Ҳамеша акамай пушти тай, на ин ки пушти мо. Бас кун, Маҳина. Ман аз пушти ҳеҷ кас нестам. Ман аз пушти ҳақиқатам. Агар ту ҳақ бошӣ, ман бо туам. Агар Фотима ҳақ бошад, бо ӯам. Ман аз пушти ҳақиқатам, хоҳарҷон. Ман миёни шумо девор гузоштанӣ нестам. Ҳамеша ҳақиқат бар зарари ман мебарояд. Ҳамеша ман гунаҳгор. Ҳақиқат ҳамин аст. Ҳақиқатро бояд таҳаммул кунед. Ман намехоҳам ки фарзандонам дар зинда будани ман якдигарро хӯранд. Ҳамин ки ман мурдам, баъд ҷанг ҷанҷол кунед. Агар ин нофаҳмиҳо такрор шудан гирад, модар аз ғам мемирад, на аз беморӣ. Ҳамин хел аст. Ҳақиқатро қабул кунед ва якдигарро дӯст доред. Ман дигар намехоҳам пеши чашмонам фарзандонам якдигарро хӯрам. То нафас дорам ҷудогӣ намехоҳам дар ин хона. Очаҷон, бас кунед. Ҳол бо фишортон баланд мешавад. Очаҷон, бас кунед. Очаҷон, бас кунед. Илтимос, бас кунед. Бас кунед, очаҷон. Бас кунед, очаҷон. Намехоҳам. Бози фишортон баланд мешавад, очаҷон. Бас кунед, илтимос. Ҷонам шавед. Очаҷон, бас кунед. Я бор занг задӣ, пас беномуси чите. Киҷон, ина ишам ги? Иш ҳаёдам рома. Воёша гирифтӣ? Аҳа. Не, киҷон, гӯш кун. Ҳамон номи якам да бинависеш. Ҳамон нависанаш ги, баъд вай мешавад. Ҳалш мекунам. Ман рама. Диздӣ ҳаромай мегану яке бо мегӯян ки агар оилавӣ бихӣ ҳалола ҳалола. Ҳаракат ки самбуса да биё. Биё ака марамат. Чанд ши? Самбуса 5 сом ака. Чанд та бигирам ака? 4 дона бигир. Бита, 4 та ака. Ҳаракат ки ака. Суми майда надори ака? Ман майда надорам, худат надорӣ? Ҳамаш пули майда ака, пули калон. Ҳа, бира майда ки биё. Боз без магазин бирам хай. Ака магазин да майда када, майда надошта, короче. Майда наёфтӣ? Не, наёфтам ака. Ман бигӣ самбуса да кайфа паронида, мо бӯи самбуса зад аки. Намегирӣ самбуса ака? Ҳавас кардем аки самбуса, бӯи самбуса гаран шад аки. Не, гап нест ака. Садқат бишам. Акай Дале, ту дар куҷо мегардӣ? Ту дар куҷо бурмадӣ? Хай нем пишти кору бор, ту чӣ ба телефонта як бор намебардорӣ? 3 моҳҳои мо тура мекӯем. Ту ҷура одамон бекоранд дигар, телефон хай кор мегирем, мо агар пишти кор бор монем. Хай пула гирифтӣ, гуфтӣ 3 рӯз пас меёрам, 3 моҳ шид, ака занг мезанем, телефонта намебардорӣ, ман бояд кредити банк биспорам. Пула гирифтӣ, 3 рӯз пас гуфтӣ меёрӣ, 3 моҳ шид, телефонта ҷавоб наметӣ. Ите паника наки. Ҳами 4 танга ҳамсоягария канда накунӣ ака. Паника наки, гуфтам да як бача ту моҷа мо рӯ дорем ба худмо. Хай 3 моҳ шид, охир ин паати бозӣ назадааст, охи ин чек назадааст. Ин намеша чек меғалта, фаҳмидӣ? Ман хобша дидагием. Намеша чек меғалта, ман пул таметам. Ягон проблема нест. Ака ман шуморо дига бовар кардан наметавонам. 3 моҳ ту як бор телефонта бардор, мара гап запатин. Ман медонам ки ту мада боварӣ надорӣ, не ки ман дар худам боварӣ дорам. Ман хобша дидагим. Ин намеша ман мезанам чека. Мезанам, гӯш кун мара. Худ як 500 мега дорӣ мада те. Ин намеша ман чека мезанам ку. Пага саҳари намта намоз бомдод меравам. Мера аниқ? Ҳо, мерам. Ин ҳами саҳари намта соати 6 та ку. Баъди намоз бомдод намта мегзарам. Ҳалта 100% метам. Сағира чӣ хеле ҳасти, дили одама гарм мекунӣ, боварӣ нест ахида дар кайдале. Э, ҷура ҷон, нами дилат гарм боша, нами дили гарм қадр биде, ба дили гарм мегириш. Аниқ охи меёрӣ пага саҳар? Аниқ меёрмаш. Яки нами бегай, аниқ ман мебарам. Ираб қаб. Не, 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 бема бинам. Чанд дорӣ мара напурс, ҳамун суми гуфтагита метумад. Не, охи гӯш кун. Не ки фиреб накунӣ акай Далер, ки ман пагаи дига пули банк месупорам. Я 200 мега дода наметавонӣ? Не, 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 тамом дига. Ҳозир ҳамиша мегирам ака. Шит, гап нест. Ин ҳами пага саҳар соати 6 қати пул та мегирӣ. Чӣ хел фаҳмидӣ? Аниқ? Аниқ. Боварат кунам? Аниқ. Ин охир ба ҳами раҳ масҷид меравад саҳари қати. Ҳо, ҳо. Тамом ин ҳами рада встреча. Акай Далер, панот ба худо. Хай, гап нест, раҳмат. Эй, сағираи дилёв. Эй, ин ҳами ҷавон мехӯрем саҳар. Хай мебинем саҳар. Давай. Худо бутад намега бачае ки. Эй! Окая телефонта намебардорӣ? Акай Соби, акай Соби чӣ хеле? Сози акаҷон. Телефонта чӣ ба намебардорӣ? Акаҷон, ба худо телефон ма гум кардам. Номронам гум кардам ака. Ина. Хиёл мекунӣ ман хонаи тура намеёвам? Акаҷон. 3 рӯз гуфтӣ 5000 та 6 моҳ гузашт. Акаҷон, ин ҳами худо бизанам ку, ин ҳамира ку, ин ҳами навай Россия овардан. Ту чӣ мада баҳона кофтесай? Ака, ака ман фаҳмидам, не, ман ин ҳами ба худо ку, ами пули хата иқа ҷамъ кардам. Ту чӣ баҳона кофтесай мада? Ака, яда сум ба хата ҷамъ кардам, ба номи худо ҷамъ кардам. Ту изо намекашӣ, бачаи калон, изо намекашӣ? Падар модар дар аз худ кардам, ака, дар номтон садқа. Ман то ҳамин ахири моро, акаҷон, гӯш кун, меёрам пул. Ахири мо не, фаҳмидӣ? То ахири рӯза агар тайёр накардӣ ку, ту медонӣ ман кием? Фаҳмидӣ мара? Дига тамом, дига мара дурӯға нагӯ. Бале, ака. Алло. А, Фирдавсҷон, чӣ хел? Сози ҷура тинҷи, коро хуба? Гӯш ки ҷура. Ҳами як ченак як ҳафта як таги 5000 сомон дар курай. Охи не нами падар модар мазаш гирехтагиай. Барои ҳами гуфтум я 5000 чӣ кунӣ? Як ҳафта пас метунам. Аҳа. Майли хаҷура. Не, не, ҳеҷ гап надорам. Хоб. Кай пул дошти охи? Бист. Хайрулло. Майли, майли, хайрулло. Хайрулло ҷон, чӣ хелӣ? Соз тинҷ? Мошинои чӣ рафтест, ай? Э, маладес. Гӯш ки ҷура, ҳами мада як 5000 дар кор як ҳафтаина. Не, охи нами падар модар мазаш нестай, намеро як тавбат дар кор барои ҳамон. Охи акам не, не, акам ай пишти корош ай. Хабам. Аҳа. Надорӣ, а? Кай пул дошти? Муаллиф ва коргардон Хайрулло Бердиев.